abusador firmamızda parmağında çıkarmada boz şırıntısı ortadan geçiyor. Abusador Muhammad Zoda барои соҳиб кардани ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта бо моддаи 307 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад тафтишоти пешакӣ идома ёфтааст. Ташаккур. در مسئله قضیه عبدالله قربتی گفتم که قضیه به چی رسید؟ دوستان میشود که او گویا که برای حمله به فرمان مقامات قدرتی عموما میشود. یک دلیل شایعی هست که مثلا کامیرا و عکس‌ها هست که ثابت کند که گویا که او به فرمان مقامات حمله کرده باشد. عبدالله قربتی Муҳтарам вазири коргоҳи дохилӣ нисбати Абдуллои Ғурбатӣ аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе парвандаи ҷиноят оғоз карда шудааст. Он бор дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. Вобаста ба саволи шумо ҷониби прокуратураи генералӣ дар нишасти матбуотии худ ҷавоби саҳеҳ ва дақиқ гардонид. барои сӯбир кардани барои соҳибкории ғайриқонунӣ Ғурбатӣ барои истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимияти давлатӣ ва таъқири ӯ инчунин барои азобӣ ба ташкилоти экстремистии террористӣ ҳизби наҳдати ислом нисбатшон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуд.